ассалому алайкум дӯстони азиз, духтур Умар Азизов ҳастам, уролог, андролог ва роҳбари клиникаи Евромед. Имрӯз тасмим гирифтем ки пурра дар мавзӯи сауна суҳбат мекунем. Аллакай сезони сауна гӯем ки дар авҷгирӣ аст ва бисёриҳо суол мекунанд ки сауна чӣ фоида дорад, чӣ зарар дорад ва чӣ хел кунем ки ҳангоми сауна кардан фоида гирему зарар не. Чунки бисёр мардуми мо гумон мекунанд ки ҳамин сауна ғайр аз марг барои ҳама касалҳо кӯмак мекунад, вале ин гуна нест дӯстони азиз. Барои баъзеҳо иҷозат аст, барои баъзеҳо умуман мумкин нест, ҳатто метавонад ба марг оварда расонад. Мисли ҳар вақта мехоҳам ду нуқтаи муҳимро ба сами шумо расонам. Якум ин аст ки дар навори пешинаам мекардем, дар ин наворам як корти клиникаи Евромедро мегузорам байни шумо ва ҳар нафаре ки соҳиби ин корт мешавад ба клиникаи Евромед метавонад биёяд ва аз ташхиси кадом духтуре ки барои ӯ писанд аст, аз ман ё дигар духтурони клиникаи Евромед ройгон бепул гузарад ва ташхисҳояшон, яъне анализу узияҳошон ройгон бепул мешавад. Барои ин корро ба даст овардан дӯстони азиз якчанд корро мекунед. Якум ба ин навор лайк мегузоред ҳатман ва агар ин навор дӯстони азиз аз 3000 лайк зиёд гирад, насиб бошад дар наворои оянда як корт нею 3 корт мегузорам барои шумо. Дуюм, ҳатман фикру ақидаҳои худро дар зери ҳамин навор нависед, ҳамин қадар зиёде нависед, ҳамун қадар шанси буриши ин корт дар шумо зиёд мешавад. Ва агар дар канал обуна набошед, ҳатман обуна шавед. Ва натиҷаи ин тақсимоти кортро дӯстони азиз ҳама вақт дар телеграми ман метавонед ёбед. Телеграми ман дар зери ҳамин навор ҳаст. Агар дар телеграми ман набошед, ҳатман дароед. Унҷо баъзе мавзӯъҳои нозук мешаванд, дар унҷо мо суҳбат мекунем. Дуюм нуқтаи муҳим дӯстони азиз ин аст ки клиникаи Евромед WhatsApp дорад. Ҳар нафаре ки рақамҳои телефони шахсан манро мепурсад барои назди ман омадан ё дигар духтурони клиникаи Евромедро ба рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед WhatsApp аст, менависед ва дар вақте ки барои шумо қулай аст биёед ва мо шуморо мебинем, ташхис мегузаронем, тавбат ва агар лозим бошад ҷарроҳиҳоро низ мегузаронем. Сауна чист? Боварӣ комил дорам ки ҳамаи шумо медонед ин чӣ аст ва бисёри шумо аз сауна истифода бурдаги ҳастед. Ин як усули бо гармӣ обу тоб додани бадани худ аст ва дар давлатҳои шимолӣ мисли Финляндия ва дигар давлатҳое ки хунук ҳастанд аз сауна зиёдтар истифода мекунанд назар ба мардуми мо. Ва сауна якчанд фоидаҳо ва зарарҳо дорад. Ҳастанд ҳолатҳое ки ба баъзе шахсон умуман иҷозат нест. Дар навор ман пурра барои шумо мефаҳмонам. биёед акнун дар бораи фоидаи сауна суҳбат мекунем. Якум фоидааш ба системаи дилу рагҳо. Дар шахсоне ки мунтазам аз сауна истифода мебаранд, дар як ҳафта 4-5 маротиба риски гирифтор шудан ба бемории фишорбаландӣ 63% паст мешавад. ва бояд қайд кард ки барои чӣ? Ба хотире ки вақте ки шумо сауна мекунед, рагҳои хунгарди шумо қабати эндотелиалӣ дорад ва бисёр вақте ки танг ва кушод мешавад ҳангоми сауна кардан, мисли як машқ мешавад барои он ва хосияти эластикӣ, яъне ёзандагии он хуб мешавад ва хуб яъне ҷавоб медиҳад ҳангоми пастубаландшавии фишори хуни шумо. Ба ҳамин хотир шахсоне ки ба бемории фишорбаландӣ дар авлодашон масалан ин беморӣ ҳаст, риски гирифтор шудан дар онҳо аст, агар шумо доимо сауна кунед, ин риск албатта ки то 63% паст мешавад. Ин фоидаи якумаш буд. Дуюм фоида ба мағзи сар. Бояд қайд кард ки бо рафти сину сол ҳуҷайраҳои мағзи сари инсон мемиранд ва онҳо хосияти гӯем ки физиологии худро аз даст додан мегиранд ва ба деменсия ба баъзе бемориҳо мисли Альцгеймер ин чизо оварда расонидан мегирад ва вақте шумо сауна мекунед мунтазам дар як ҳафта 4 то 7 маротиба риски гирифтор шудан ба деменсия Альцгеймер дар шумо паст шудан мегирад, чунки то 66% паст мешавад, чунки сауна кардан гардиши хунро дар мағзи сар хубтару беҳтар мекунад ва баъзе сафедаҳое ҳастанд ки онҳоро хуб нигоҳ медорад, сафедаҳое ки ҳамон торҳои асабро хуб нигоҳ медоранд, яъне муҳофизат мекунанд, онҳоро нигоҳ медоранд. Барои ҳамин барои системаи асаби шумо, махсусан ба мағзи сари шумо бениҳоят фоидаи хуб дорад, агар онро дуруст кунед. Сеюм, таъсир ба мушакҳо. Барои барқарор шудани мушакҳои шумо пас аз машқи вазнин метавонад барои шумо бениҳоят кӯмаки хуб расонад. ҳатто соматотропни гормон аст, гормон роста мегӯянд, гормони афзоиш, то 16 маротиба пас аз сауна кардан баланд мешавад ва бардани шумо, мушакҳои шумо зудтар барқарор мешавад. Чорум фоида ба мардонагӣ. Худи ҳозир не? Масалан шумо ҳозир сауна кардед, ба қавли
пас аз сауна ҳамун соат албатта ки мардонагии шуморо хуб намекунад, вале муддати тӯлонӣ вақте шумо агар сауна мекунед, ин метавонад ба рагҳои хунгарди узви мардона низ бениҳоят таъсири хуб расонад ва онҳоро яъне солим нигоҳ дорад. Ва агар рагҳои хунгарди узви мардона солим бошад, мардонагии шумо яъне ҳамавақт солим мемонад, яъне ба эректилная дисфунксия, заифии мардона шумо гирифтор намешавед. барои ҳамин барои фоидаи ин чизро фаҳмидан дӯстон аз як бор ду бор дар як зимистон рафтани сауна барои шумо кӯмак намекунад. Бояд регулярна яъне доимӣ бошад, дар як ҳафта аз 4 маротиба ҳатто мегӯянд зиёдтар. панҷум фоида барои бемории қанд, барои пешгирии он. вақте шумо доимо сауна мекунед, бадани шумо, организми шумо ҳассоснокияш, ҳиссиётнокияш ба инсулин баланд мешавад ва ин риски гирифтор шудан ба бемории фарбеҳӣ ҳам дӯстони азиз як беморӣ аст ва инчунин гирифтор шудан ба бемории қандро кам кардан мегирад ва чӣ хеле гуфтам, ба шарте ки мунтазам бошад. шашум дӯстони азиз бояд қайд кард ки риск внезапной смерти мегӯянд, яъне марги ногаҳониро дар статистика гирем, дар омор то 40% паст мекунад доимо ва мунтазам сауна рафтан ва дуруст онро иҷро кардан. акнун биёед дар бораи зарарҳои сауна суҳбат мекунем. Бояд қайд кард ки на танҳо фоида, инчунин метавонад зарар дошта бошад, ҳатто барои баъзе шахсҳо метавонад ба бенаслӣ оварда расонад, дар баъзе шахсҳо метавонад ҳатто ба марг. якум зараре ки аллакай исбот шудагӣ аст, ин ба бенаслӣ. бенаслӣ транзиторӣ аст, яъне пастшавии спермограмма, ҳамон нишондиҳандаҳои спермограмма, вале муваққатан. Бояд қайд кард ки муваққатан сперматозоидҳои шуморо, ҳаракаташонро, миқдорашонро кам мекунад. агар аҳамият додагӣ бошед, тамоми ҳайвонот, одамизод низ дӯстони азиз, тухмҳояш, мояҳояш аз бадан берун аст. барои чӣ? ба хотире ки организми мо ҳароратамон гарм аст, 36 градус, баъзеҳо каме паст, каме зиёд. ин ҳарорат барои ҳосилшавии сперматозоидҳо мутобиқ нест. Бояд ки 2-3 то 4 градус бояд ҳарорат паст бошад. барои ҳамин физиологии тухмҳо аз тамоми ҳайвонҳо, ҳатто одамизод низ дар берун аст. берун назар ба бадани мо хунуктар аст масалан, барои ҳамин ҳарорати беҳтарин барои ҳосилшавии сперматозоидҳо аст. тасаввур кунед ки шумо доимо сауна мекунед дар як ҳафта 4-7 маротиба, мояи шумо доимо гарм мешавад ба қавле ва ҳамун сперматозоидҳо ба қавле меҷӯшанд. барои ҳамин онҳо мефафтанд. бисёр беморон дорем, баъзе беморон мебиёнд мегӯянд ки тавбат карда истодаем, ягон натиҷа надода истодааст, яъне спермограмма ба ҷои хубтар шавад, бадтар шуда истодааст. баъдан ман ҳамавақт дар шахсоне ки бенаслӣ дорам менависам ки сауна мумкин нест, фалон чизо иҷозат нест. ва мебиёд пас аз чанд моҳ мебинем спермограмма паст шуда истодааст. баъдан мепурсам, мегӯям шумо ягон машруботи спиртӣ менӯшед, сигор мекашед? Мегӯяд не. баъдан мепурсам сауна мекунед? Мегӯяд бале, ман бисёр сауна мерам. дӯстони азиз, сауна кардан, масалан шумо имрӯз сауна мекунед, муддати 3 моҳ спермограммаи шуморо метавонад ки паст кунад. яъне барқароршавии спермограммаи шумо 3 моҳ талаб мекунад. имрӯз сауна кардед, пас аз 3 моҳ метавонед шумо спермограмма супоред. баъзе ҳолатҳо барои барқароршавӣ то 6 моҳ вақт лозим аст. барои ҳамин барои шахсоне ки аз бенаслӣ азият мекашанд, кӯдак ният доранд, сауна рафтанро мо қатъиян манъ мекунем. барои шумо иҷозат нест. дуюм мушкилие ки мешавад, ин ортостатический коллапс мегӯянд, яъне беҳушшавии яъне одам. ба кадом хотир? вақт баъзе одамоне ҳастанд ки ба таври физиологӣ фишорашон паст аст. агар норма 120 ба 80 бошад, аз онҳо 100 ба 70 аст, ҳамин хеле аст, онҳо дар риски ҳамин чиз зиёдтар аст. ва вақти беҳушшавӣ дар дохили сауна оқибат ба он оварда месонад ки одам меафтад ва метавонад ягон ҷои бадани худро ба қавли ҷароҳат диҳад. метавонад сар, майнаи сар, яъне ба қавли сотрясение гирад ва ҳатто ҳолатҳои марг низ буданд. ба хотири чӣ ин хел мешавад? Ба хотире ки вақте шумо сауна медароед, одамоне ки фишорашон паст аст, як бора ҳамон хун ба периферия узвҳои дигар аз дилу дигар қисмҳои ҳаётан муҳими бадани мо аз дохил ба периферия, ба пӯстҳо ҳаракат мекунанд, то ки зиёдтар арақ ҳосил шавад. дар ин ҳолат вақте шумо аз ҳангоми нишастан як бора аз ҷоятон мехезед, хун ба қавли дил успет намекунад хунро ба мағз сар расонад ва гипоксия мешавад ва шумо беҳуш мешавед, меафтед. барои ҳамин ҳангоми сауна кардан мо мегӯем ки шумо бояд ки оҳиста аз ҷой хезед ва шахсоне ки фишорбаландӣ надоранд, фишорпастӣ доранд, фишорашон паст аст, онҳо бояд бениҳоят эҳтиёт кунанд. мисли дигарҳо ба қавле зиёд нашинанд дар он ҷо.
сеюм дӯстони азиз, зарар ба дил агар ба шарте ки шумо бемории дил дошта бошед, бемории пинҳонии дил. Баъзе бемориҳо ҳастанд ки бемории дил дорад баъзе беморон, вале худашон дарак надоранд. Ин бемориҳо ҳастанд ки пинҳонӣ ҳастанд. агар дили шумо солим бошад мушкил нест. Агар дилатон бемор бошад метавонад баъзе мушкилиҳо шавад. Масалан, бисёр суол додагӣ ҳастанд дар ин мавзӯъ. ба дил чӣ гуна зарар мерасонад? Вақте шумо сауна мекунед, пас аз сауна аз ҳарорати баланди бадан як бора хунукӣ мегузаред. Дар ин ҳолат дар дохили сауна будан ҳамаи рагҳои хунгарди шумо дар периферия, дасту пой, пӯст кушод шудагӣ ҳастанд, яъне васеъ шудагӣ ҳастанд. онҷо дохилаш пури хун аст. хун дар дилу узвҳои дарунӣ кам ҳастанд. вақте шумо як бора аз гармӣ ба хунукӣ мегузаред, дохили ягон барф мепаред, намедонам дохили бассейн мепаред, оби хунук як бора рагҳои хунгарди пӯсти шумо, бадани шумо умуман як бора танг мешавад. як бора хуни зиёд ба тарафи дил ҳаракат мекунад. ва агар дили шумо бемор бошад, ягон мушкилӣ дошта бошад, метавонад ба аритмия, яъне набзи дил нодуруст кор мекунад, ҳатто метавонад дил истад, остановка сердца мегӯянд. барои ҳамин шахсоне ки солим ҳастанд, ва баъдан мефаҳмам чӣ гуна метавонед аз гармӣ ба хунукӣ гузаред ва бадани худро обутоби хуб диҳед, ки барои шумо фоида диҳад. агар бемории дил дошта бошед, ҳамин мушкилиҳо барои шумо иҷозат нест ва баъдан мефаҳмам ки кадом намуди бемориҳои дил наметавонанд ба сауна раванд. чорум, яке аз сабабҳои марг дар сауна дар давлатҳои Финляндия, Русия, он давлатҳое ки зиёдтар аз сауна истифода мекунанд, ин истифодаи машруботҳои спиртӣ дар дохили худи сауна аст. ба хотире ки сауна бо спирт, алкогол умуман тоғрӣ намегирад. ба хотире ки вақте шумо машруботҳои спиртӣ истеъмол мекунед, ман чиз намедонистам, дар давлати мо баъзеҳо мутаассифона сауна мераванд ва менӯшанд. ва бояд қайд кард, ки вақте шумо менӯшед, организми шумо, бадани шумо терморегулятсияшро, механизмашро гум мекунад. дигар ҳассоснокии худро гум мекунад нисбати ҳарорати баланд. масалан, агар шумо нанӯшидагӣ бошад, организм вақте гарми бад мешавад, шумо ҳис мекунед, ки гарми бад шуда истодаед, бетоқат мешавад, берун мебаред. вале агар нӯшидагӣ бошед, шумо ҳис намекунед, организми шумо ҳамин терморегулятсияш вайрон мешавад ва шумо муддати тӯлонӣ мешинед, шумо перегревание мешавед, яъне ки ҳамун ҳарорати баланди гармӣ бадани шуморо мезанад ва инчунин метавонад ҳамун системаи асаби шумо, центральная нервная система, системаи марказии асаби шумо низ хароб шавад ва инчунин аз беобшавии бадан, яъне обезвоживание шумо азият мекашед. арақи зиёд ки мекунед, шумо худатон пай намебаред ва дар ин сурат метавонад одам ҳушаш равад, афтад ва баъзеҳо дар дохили ҳамун сауна меафтанд, ҳушашро меравад, ҳамунҷа мефавтанд. барои ҳамин машруботи спиртиро умуман барои шумо тавсия намедиҳам, вале дар сауна ба қавли темболе истифода набаред. панҷум, зарар ба гурда бо сабаби камобшавии бадан ё ин ки беобшавии бадан. вақте шумо сауна мекунед, дар як сеанс аз ним литр то 1,5 литр шумо арақ мекунед, оби баданро аз даст медиҳед. агар шумо масалан об нӯшидагӣ набошед пеш аз сауна кардан, организми шумо як бора оби зиёдро аз даст медиҳад. ду чизи муҳим рух медиҳад. якумаш ин ки хуни шумо ғафз мешавад ва риски ҳосилшавии тромб дар шумо баланд мешавад. дуюм, чӣ хеле гуфтам, зарар ба гурда ба хотире ки оби кам ҳамун намакро, яъне пешоби шуморо, намакашро зиёд мекунад, консентратсияшро баланд мекунад ва риски ивазшавии мавқеи сангҳо дар гурда зиёд мешавад. метавонад баъдан ба почечнии колики, яъне гирифтор шудан ба бемории санги пешоб ё санги гурда дар шумо рискаш баланд шавад. ва почечнии колики ин приступ аст. гурдаи шумо метавонад санг дар як ҷо рафта истад, роҳи пешобро маҳкам кунад ва шумо аз дардҳои бениҳоят сахт азият мекашед. шашум, барои баъзе шахсон умуман сауна рафтан иҷозат нест. якумаш, шахсоне ки нестабилная стенокардия доранд, яъне мушкилӣ бо қалб, дил доранд, вақте дар ҳолати оромӣ ҳатто дили онҳо дар мекунад, қафаси синаи онҳо дар мекунад. дуюм, шахсоне ки муддати 6 моҳ 8 моҳ пеш дар ин муддат инфаркт ё инсулт гузарондагӣ ҳастанд, барои ин шахсон иҷозат нест. сеюм, шахсоне ки аортални стеноз доранд, ҳамун вақте ки дил хунро ба қавле тела медиҳад, якум ба аорта метавонад барои ба тамоми бадан тақсим шудан ва стеноз мешавад. клапане ки дар ҳамун аорта аст метавонад стеноз, яъне танг шавад. барои чӣ? барои хотире ки чӣ хеле гуфтам, ҳангоми сауна метавонад ки вақте перепад температура мешавад, як бор хуни зиёдро метавонад тела диҳад. агар танг бошад аорта, наметавонад ва дил ба қавле зарари сахт мебинад ва ҳатто ба ҳолатҳои марг оварда мерасонад.
инчунин дӯстон азиз, чорум, агар ки шумо ҳарорати баданатон баланд бошад, ягон инфексия дошта бошед, лихорадка дошта бошед, ягон грипп, ОРВ ё ин ки тамоми инфексияе ки дар бадани шумо дар ҳолати авҷгирӣ аст, яъне острый период аст, дар ҳолати масалан простатити острый бошад, бронхити острый бошад, шадид бошад, ҳарорати бадани шумо баланд бошад, шумо сауна бояд наравед. Барои шумо умуман мумкин нест. Тасаввур кунед ки худатон ҳарорати баданатон 39 градус аст, бо меравед сауна. Медонед чӣ гуна барои шумо зарари сахт дорад. Хуб, ино абсолютное противопоказание аст, яъне умуман ин шахсо бояд сауна нараванд. акнун дӯстони азиз, биёед барои шумо ман қонуну қоидаҳои саунаро пурра мефаҳмонам, то ин ки шумо маълумоти дуруст гиред ва бояд қайд кард, ки наворо бояд ҳатман шахсоне ки сауна доранд бояд дар ҳамун мизоҷони худашон, яъне ҳамун клиентҳои худашон ба қавле ҳатман ин наворро гузоранд. Шумо бояд 3-4 маротиба тамошо кунед, фаҳмед. Ман чанд этап мекунам дӯстони азиз, этапи пеш аз сауна даромадан ва дарунаш ва ғайра. Якум этап этапи тайёрӣ аст. Боз шумо сауна бояд равед. ҳатман якум бояд шумо шиками гурусна наравед. Риски гипогликемия, пасшавии қанди хуни шумо дар шумо баланд мешавад ва шумо метавонед дар онҷо ҳуши шумо равад. Ва баръакс шумо бояд ки вазни хӯрокам хӯрдагӣ набошед, чунки тамоми хун ба ҳамун узвҳои дохилӣ, рӯдаҳо, меъдаҳо ҳаракат мекунад ва ба периферияу дигар узвҳои лозима ҳаракат намекунад. Барои ҳамин мо тавсия медиҳем ки 1-1/2 соат пеш аз сауна кардан ягон чизи сабук, масалан йогурт, кефир, ягон чизи сабук истеъмол кунед, вале хӯроки вазнин барои шумо тавсия намедиҳам. Инчунин барои шумо тавсия медиҳем ки пеш аз сауна кардан, 15-20 дақиқа пеш аз сауна кардан бояд шумо як ба қавли стакан оби оддӣ, на гарм, на хунук, ҳарорати хона дошта, комнатная температура бояд ҳатман нӯшед. Бахотире ки дар онҷо шумо гӯем ки аз бадани худ бисёр обро талаф медиҳед, организми шумо беоб намонад. Ва пеш аз сауна рафтан ҳатман дӯстони азиз барои шумо тавсия медиҳам ки бояд ки шумо яъне як бор обозӣ кунед, душ кунед, тамом бадани худро қоҳ кунед, вале барои сауна даромадан бояд тамоми бадани худро қоҳ кунед, лекин ҳангоми душ кардан бояд шумо мӯи сари худро тар накунед. Як парниковый эффект мегӯянд, ҳамин хел чиз аст. Вақте мӯи сари шумо тар аст, медароед, ин тарӣ гармии зиёдро ба худ мегираду, яъне мағзи сари шумо, системаи асаби шумо, аниқтараш мағзи сари шумо, бале дуруст аст, метавонад перегревание гирад, яъне ки бениҳоят зиёд гарм шавад. Барои ҳамин мо тавсия медиҳем ки пеш аз даромадани сауна вақте душ мекунед, ягон шапочка мепӯшед, шапочка ки сари шуморо тар накунад ва баъдан ҳангоми даромадан сауна бояд шумо як намуд шапкаҳои ба қавли ман дар рӯи экран мегузорам, шапкаҳои ба қавли пашмӣ ҳастанд ва дигар намуд махсус барои ҳамин сауна ҳастанд, онҳоро шумо бояд кунед. ба хотире ки дар сауна риски перегревания головного мозга, мағзи сари шумо, яъне гарм, тепловой удар, гармӣ задани мағзи сари шумо бениҳоят баланд аст. Бояд шумо ҳатман он корро анҷом диҳед. дуюм этап дӯстони азиз, ин этапи дохилшавӣ ба худи сауна аст ва ман барои шумо якчанд маслиҳатҳо медиҳам ки ҳатман бояд шумо онро иҷро кунед. Якум бояд шумо вақте медароед якбора кӯшиш накунед рекорд гузоред, муддати тӯлонӣ истед. 5-10 минут барои шумо якум даромад кифоя аст. фақат вақте даромадед онҷо аҳамият додагӣ бошед, лесинсаҳо дорад, чӣ қадаре ки боло рафтан гирад, ҳарорат ҳамон қадар баландтар аст. Дар поён ҳарорат пасттар аст. Бояд шумо 5-10 дақиқа дар онҷо дароз кашед. барои чӣ дароз кашед? Барои он ки масалан агар шумо шиштагӣ бошед, қисми поёни шумо ҳарорати паст намешавад, вале қисми бадани шумо болоаш дар ҳарорати баланд месад. Фарқият қариб 40 градус аст. Ин барои рагҳои хунгарди шумо нагрузкаи бениҳоят калон аст. Барои мо мегӯем ки дароз кашед ва бадани шумо бояд куллан ҳамаш дар як ҳарорат қарор дошта бошад. пас аз 5-10 дақиқа дӯстони азиз ба мебароед ва дам мегиред. Чӣ гуна? Метавонед якбора ба душ дароед, лекин барои шумо тавсия медиҳам ки дар якум даромади сауна якбора ба оби хунук ин чизо надароед. Барои шумо мумкин нест, организми шумо то ҳанӯз яъне мутобиқ шудагӣ нест. Дар якум заход ба қавле шумо мебароед, душ мекунед бо оби гарм ва тамоми ҳамон арақ мекунад бадани шумо, баъзе чизҳо аз бадани шумо хориҷ мешаванд, онро мешӯед, тоза мекунед ва баъдан мешинед. Дамгирӣ дӯстони азиз бояд ҳатман мисли ҳамон чанд дақиқае ки шиштед ҳамон қадар бошад. Масалан шумо 10 дақиқа шиштед, 10 дақиқаи дигар дам мегиред, ё ин ки зиёд 20 дақиқа. 1 ба 1 ё ин ки 1 ба 2 бояд бошад. Аз ин зиёд барои шумо тавсия намедиҳем. Ва шумо ягон ба қавле дар вақти якум заход даромадан ягон веник, ягон чиз истифода намебаред. Фақат дам мегиред, организми худро мутобиқ мекунед.
инчунин бениҳоят муҳим аст дӯстони азиз ки шумо бояд бо бинӣ нафас гиред. Бо даҳан нафас гирифтан барои шумо иҷозат нест. Бо бинӣ вақте шумо нафас мегиред, ҳамун нафасе ки ҳавое ки қоқ аст ва сухой аст ба қавле вақте мегиред, бинӣ шумо дохилаш ҳамин гуна имкониятҳо дорад, онро нарм мекунад, намнок мекунад, шумо ҳавои хуб нафас мегиред. Ва вақте шумо бо даҳан нафас мегиред, метавонад ки риски сӯзиш гирифтани қисмҳои болои системаи нафаси шумо, риски сӯзиш яъне ажо гирифтан дар шумо баланд шавад. Дуюм, ба қавле заход, шумо ҳатман вақте медароед дӯстони азиз, метавонед аллакай ба қавле полкаи баландтар, ҳарорати баландтар, болотар бароед ва дароз кашед ва 8-12 минут максимум барои шумо кифоя аст. Зиёди баъдам барои шумо тавсия намедиҳам. Ва нафасгириро фаҳмондам, вақте ки ба берун мебароед, каме дам мегиред, метавонед баъдан ба дохили бассейн ё ин ки намедонам души хунук шумо метавонед кунед. Фақат барои шахсоне ки баъдан мефаҳманд бояд солим бошанд ва аллакай бадани худро мутобиқ кардагӣ бошанд. Масалан, ягон бор сауна кардагӣ нестед, шумо солимен, ягон мушкилӣ надоред, ин корро кардан барои шумо иҷозат нест. вале шахсоне ки регулярно доимо кардагӣ ҳастанд ва аллакай бадани онҳо одат кардагӣ аст, метавонед кунед. Фақат чӣ гуна вақте даромадан, вақте мо обе ки медароед, пас дар дуюм заход фақат метавонед дароед, ба ягон сония местед. 30 сония, максимум 60 сония, аз ин зиёда местед. Ман баъдан бо савол додагӣ ҳастам, мефаҳмам барои чӣ ин гуна аст. Ва дам мегиред бо ҳамин гуна 8-10 минут ё ин ки 15 дақиқа. Боз сеюм сеюм даромадам ҳамин гуна 5 дақиқа то 12 дақиқа кифоя аст. 8-12 дақиқа бениҳоят хуб аст. Ва дар сеюм даромадам метавонед баъдан баромада, яъне контрастни душ кунед, оби хунуқати душ мекунед ё ин ки метавонед ба ҳамун бассейн напаред, оҳиста бояд дароед. Ин бениҳоят муҳим аст то гардан. Аз ин зиёд барои шумо тавсия намедиҳам. ҳозир боз мефаҳмам чӣ гуна бояд барои чӣ хел аст. оиди хӯрокҳо дар дохили сауна барои шумо хӯрокхӯриро тавсия намедиҳам. Як, нӯшидани кофе, чой иҷозат нест, ба хотире ки бадани шуморо боз беоб мекунад. онҳо мачигони ҳастанд, пешоби шуморо медонанд. машруботҳои спиртӣ иҷозат нест. Фақат шумо метавонед оби оддӣ ва ин ки ё ин ки метавонед чой, вале чой бо алафҳо ҳастанд, гиёҳҳо ҳастанд, бо меваҳо ҳастанд, аз ин чизҳо истифода кунед, ягон мушкил нест. Вале дар дохили худи сауна не, вақте ки шумо истироҳат мекунед. Ин чиз бениҳоят муҳим аст. зиёди баъдам наменӯшед. каме менӯшед, ҳамин гунае ки шумо зиёди баъд вақте нӯшед, чӣ хеле гуфтам, барои шумо метавонад мушкилиҳо ба бор биёрад. шумо ҳамин қадаре менӯшед ки таштагии шумо мешиканад ва шумо мебинед ки чӣ қадар арақ карда истодаед. зиёд бошад, зиёдтар менӯшед. Инчунин дӯстони азиз, ҳангоми сауна кардан баъзеҳо аз нӯшокиҳои газноки ширин истифода мекунанд, колаву дигар чизҳо. инам барои шумо тавсия намедиҳам. метавонед аз нӯшокиҳо дӯстони азиз, ғайр аз чое ки ман гуфтам, чойҳои гиёҳӣ метавонед ё ин ки алафӣ, метавонед аз минералная вода, аз ин чизам истифода кунед, ба хотире ки вақте шумо арақ мекунед, бадани шумо инчунин микроэлементҳо мисли натрий, калий ва магнийро аз даст медиҳад. бисёр ин чизо агар нӯшед, ин чиз метавонад барои шумо ҳамон гумшавии онҳоро, камшавии онҳоро барқарор кунад. дигар чизое ки бениҳоят муҳим аст дӯстони азиз, дар сауна кӯшиш кунед ки либосҳои синтетикӣ, махсусан такпӯшҳо истифода накунед. ин чизам баъзе камбудии худро дорад, метавонад ҳангоми гармшавӣ баъзе чизҳоро ҳосил кунад ки ба бадани шумо зарар метавонад дошта бошад. баъдан бисёриҳо суол мекунанд ки ҳангоми сауна кардан ба оби хунук даромадан мумкин аст, баъдаш ё ки души хунук кардан мумкин аст. баъзеҳо мегӯянд ба барф паридан мумкин аст ё ки не. фақат барои шахсоне ки аллакай одат кардагӣ ҳастанд, дилашон бақувват аст, солим ҳастанд, варзишгар ҳастанд ва чандин боро ин корро кардагӣ ҳастанд, организмашон аллакай одат кардагӣ аст, барои онҳо фақат мумкин аст. ҳамонам якчанд сония. ва масалан шумо ба барф паридед, бояд бо бадан масалан паред, сар бояд дар хунукӣ набошад, беҳтару хубтар аст. ва инчунин ба оби хунук ҳам ки даромадед, шумо бояд ки бо пойҳо дароед, яъне бо сар напаред. бениҳоят шахсоне ҳастанд аз ин чиз сахт зарариҳои калон дидагӣ ҳастанд. бо бадан медароед барои фоидаи худатон. вақте бо бадан оҳиста медароед, аз 30 сония то 60 сония меистед ва баъдан мебароед. бадани худро қоқ мекунед, либоси гарм мепӯшед. ин чиз бениҳоят муҳим аст дӯстони азиз. баъзе мифҳо ҳастанд инчунин ба ҳангоми сауна кардан. баъзеҳо, ман мехоҳам ҳамин оиди мифҳо ҳам суҳбат кунем, мегӯянд ки доктор мо масалан асал мешакем, барои мо ягон фоида дорад ё ин ки не. фақат як фоида дорад асал дӯстони азиз, на ба простатит,
молидани он ба сауна даромадан ё ин ки ба шуш ба қафаси сина барои сулфа табобати сулфа ё ин ки бранхи дигар чизо истифода мекунанд умуман ин чизо фоида намекунад. Асал фақат як фоида мекунад дӯстони азиз, ҳам пӯсти шуморо нарм мекунад, ҳамчун фоидаи косметикӣ, на фоидаи тиббӣ. Фоидаи тиббӣ дӯстони азиз дорад асал ба шарти ки шумо онро истеъмол кунед, яъне ки нӯшед ва ҳамонам бо оби ҷӯш не, бо оби хунук. خب دیگر میفو میخوام کمی درباره میفو صحبت کنیم. یکی از میفو دتوکس چرس کожу میگن، یعنی که گویا که هنگامی ساونا کردن وقتی شما عرق میکنید غژدی بدن شما، بعضی شلاک میگن این چیز البته تیپ نیست ولی بعضی استفاده میکنن، غژدی بدن شما گویا تاکسین ها از بدن شما خارج میشه. نه فقط بعضی تاکسین ها هستند شخصانی که از بعضی ماده شیمیایی ضرر شدگی هستند نو میتونه ولی اون به نهایت کاملات داره. هنگامی сауна кардан вақти шумо арақ мекунед фақат бадани шумо обро аз даст медиҳад ба хотире ки потои желез аст, яъне ки ҳамун ғадудҳое ки яъне арақ мебароянд ғадудҳои арақбарор ҳастанд, ба воситаи онҳо дигар чизо намебарояд ва инчунин натрий, калий ва магний мебарояд. фақат ҳамин микроэлементҳо. Ягон чизи ғажди бадани шумо умуман бо ин чиз намебарояд. ин як миф аст, ба ин чиз бовар накунед. хуб дигар чиз дӯстони азиз мегӯяд ки фоида барои простатит. дар ҳақиқат дӯстони азиз агар шумо простатити шадид надошта бошед барои шумо фоида дорад. агар шумо абактериальный хронический простатит дошта бошед ё синдром хронический тазои боли, ҳамчун тавбат неф, ҳамчун ҳамон спазмҳои мушакҳоро кам мекунад, дард дар шумо сабук мешавад, ҳамчун эффекти гӯем муваққатӣ дорад, ҳамчун тавбатӣ не. хуб инчунин бисёриҳо суол мекунанд ки барои шахсоне ки ҳомиладор ҳастанд мумкин аст ё ки не мумкин нест, барои шумо тавсия намедиҳем. ва барои кӯдакон, кӯдакони то 3 сола дӯстони азиз системаи бадани онҳо терморегулятсияш, яъне контрол кардани ҳарорати бадани онҳо қариб ки афзоиш ёфтагӣ нест, на афзоиш дар марҳилаи афзоишёбӣ аст. барои ҳамин вақти шумо сауна медороед онҳо метавонад тепловой удар гиранд ва бениҳоят зарари калон дорад. то аз 3 сола то 7 сола фақат дар полкаи поёнаш онҷое ки 50 градус гарм мешавад каме шиштан иҷозат аст, дароз кашидан аниқтараш, вале бояд боэҳтиёт бошед. аз 7 сола боло метавонед оҳиста оҳиста одат кунонед кӯдаки худро ва метавонанд аз сауна истифода кунанд. ва дигар чиз дӯстони азиз дар бораи фитабочки ҳам мехостам каме барои шумо маълумот диҳам. бисёриҳо суол кардаги ҳастанд. фитабочки бисёр баъд мӯд шудагӣ аст, дар русия дар тоҷикистон пур шудагӣ аст, рекламаҳошро ҳам мебинам. ин чӣ гуна аст? агар мо муқоиса кунем бо сауна ва фитабочкиро ҳардушро муқоиса кунем, сауна чандин маротиба аз фитабочки беҳтару хубтар аст. дар фитабочки ҳарорат камтар аст, онам фоида дорад, намегӯям фоида надорад, фоида дорад, лекин ягон чиз дар бадани худ намолед дӯстони азиз, ягон намедонам асалу дигар сиёдонаву ҳар чӣ мемолам медорад, лозим нест, фақат бадани худро мешӯеду медоред. фитабочки барои баъз шахсоне ки бемории мушкили бо қалб доранд, бо дил, онҳо яъне бехатартар аст назар ба сауна. шумо метавонед бо эҳтиёт аз ин чиз истифода баред агар саунаро барои шумо мамнун кардагӣ бошам. хуб дӯстони азиз, ҳама маълумотҳое ки дар бораи сауна будам ман барои шумо пешниҳод кардам. агар ягон суолҳо бошанд марҳамат дар зери ҳамин навор нависед. наворро агар то инҷо тамошо кардагӣ бошед ҳатман лайк гузоред, ба дӯстони худ равон кунед, обуна набошед обуна шавед. саволҳоро ман интизор ҳастам, дар зери ҳамин навор илтимос нависед. мо кӯшиш мекунем ҳамин гуна навор кунем, наворҳои ҷолиб барои шумо пешниҳод кунем. сауна дӯстони азиз беҳтарин чиз аст, вале шумо як бор дар як сол меред он фоида надорад. бояд ки мунтазам ин чиз бошад, регуляр набошад. баъзеҳо дар хонаҳояшон аллакай шароит доранд, кардагӣ ҳастанд. озод метавонед ҳамин гунае ки ман маслиҳат додам истифода кунед. барои шумо ман боварии комил дорам ки бениҳоят фоидаҳои хуб дорад. хуб дӯстони азиз, дар ин ҷо навор ба анҷом мерасад. худованд ҳеҷ гоҳ бемор нашавед. хайр.